салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 15 июл ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар душанбе як омӯзгори донишгоҳи тиббӣ бо иттиҳоми гирифтани пора дар ҳаҷми махсусан калон боздошт шудааст. Омӯзгор дар он муттаҳам мешавад, ки ҳамроҳ бо корманди маркази миллии тестӣ барои дохил кардани як довталаб ба донишгоҳи тиббӣ аз сокини ноҳияи Зафаробод беш аз $11,000 талаб кардааст. дар ҳоле ки тафтишот идома дорад, оҷонси зидди фасод мегӯяд шумори ширкатдорони схемаи ришвагирии мазкур бештар ва дар миёни онҳо шахсони масъули худи маркази миллии тестӣ ҳам буда метавонанд. вале дар марказ мегӯянд эҳтимоли роҳ ёфтани хилофкориҳои компютерӣ вуҷуд надорад. албатта дар байни ҷомеа нафароне пайдо шуданд, ки бо тақаллубкории худ ҳамчун як мардуми қаллоб гӯё падару модаронро бовар кунонда истоданд, ки ба фарзандони онҳо кӯмак мерасонанд. дар азл чунин ҳолат вуҷуд надорад, касе ба касе кӯмак расонида наметавонад. бо таъсиси маркази миллии тестӣ мақомоти маориф талош доранд пеш аз ҳама ба фасоду ришваситонӣ дар ҷараёни имтиҳонсупорӣ ва ҳам дохилшавӣ ба донишгоҳҳо хотима гузоранд. дар натиҷаи задухурди қатори метро дар хатсайри Арбатска-Покровская дар шаҳри Москав рӯзи сешанбе даҳҳо нафар осеб дида, дасти кам 19 нафар ба ҳалокат расиданд. дар миёни кушташудаҳо исми ронандаи қатор ҳам зикр мешавад. эҳтимоли бештар шудани шумори кушташудаҳо зиёд аст, мегӯянд масъулин. тибқи таҳқиқоти пешакӣ садамаи қатор бо сабабҳои фаннӣ рух дода, дар пайи якбора паст шудани шиддати барқ бонги изтироб ногаҳон ба кор даромад, қатор ба шиддат манд ва боиси ба миён омадани садама шуд. дар ҳамин ҳол намояндаи сафорати Тоҷикистон дар Москав аз ҷои ҳодиса ба радиои Озодӣ хабар дод, ки ҳанӯз ҳуввияти қурбониҳо мушаххас нашудааст, чун берункашии осебдидаҳо аз дохили метро идома дорад. ҳанӯз рӯйхати пурраи яъне ҷабрдидагон ва қурбоншудагони ҳамин ҳодисаи садамаи метро пурра тартиб дода нашудааст. бисёр ҷабрдидаҳоро мебинем ҳаминҷо. як қисми ҷабрдидаҳое ки аҳволашон вазнинтар буд, рӯи вертолётҳои хадамоти ҳолатҳои изтирории Русия беморхонаҳо бурда расонданд. бисёриҳо аз сару аз рӯю аз замин, баъзеашон албатта аз дастҳо поҳо харос шудааст. мақомоти Русия ин ҳодисаро аз рӯи парвандаи вайрон кардани қоидаи амнияти нақлиётӣ таҳқиқ мекунад. дар урдугоҳҳои тобистонаи кӯдакон дар атрофи Душанбе басти навбатии истироҳат шурӯъ шуд. дар истироҳатгоҳи кӯдаконаи Шарора 180 кӯдак аз ҷумла шогирдони ятимхонаҳои Душанбе ва ҳам кӯдакон аз вилояти Бадахшон барои 21 рӯз ҷамъ омаданд. ҳузури мактабиёни Бадахшӣ бо як амри президент фароҳам шудааст. ба иттилои мақомот танҳо дар 4 урдугоҳи ноҳияи Варзоб, яъне дар Гулхан, Орзу, Зимчуруд ва Шарора беш аз 1700 кӯдак аз хонаводаҳои мухталиф гирди ҳам омаданд, ки саргарми барномаҳои тафриҳиву фарҳангӣ ва маърифатӣ ҳастанд. кӯдакон ба ҳам дӯстанд, якдигарро ҳурмату иззат мекунанд. аз ҳатто хушандовар аст, ки кӯдаконе ки аз оилаҳои мисол сарватмандам оянд, ба қонуну қоидаи лагер риоя мекунанд. кӯдакони сода, озода. барои таъмини ғизову парастории кӯдакон дар урдугоҳҳои беруни шаҳрӣ рӯзона то 21 сомонӣ масраф мешавад. дар Душанбе татбиқи марҳилаи дуюми лоиҳаи беҳбуди системаи таъмини оби пойтахт шурӯъ шудааст. иҷрои ин барнома $19 миллион ташкил медиҳад, ки 16 миллионашро Бонки ҷаҳонӣ ба ҳайси грант ва боқимонда 3 миллионашро шаҳрдорӣ фароҳам меорад. бахши асосии барнома насби обченкунакҳоро дар манзилҳои сокинони Душанбе ва корхонаву муассисаҳо дар бар мегирад. дар доираи лоиҳаи таъминкунии шаҳри Душанбе мо мақсад дорем, ки 76500 адад обисабхонаҳои ҳуҷравӣ харидорӣ намуда насб намоем. аз ин 76000 70000 ин ҳоло ба корхонаи воҳиди давлатии оби корези Душанбе таҳвил карда шудааст. масъулони барнома мегӯянд, ки дар чорчӯби иҷрои ин барнома насби филтрҳои регӣ барои беҳбуди сифати оби ошомиданӣ дар назар аст. ва барои дарёфти хабарҳои бештар ба сайти интернетии радиои Озодӣ, ҳамчунин шабакаҳои иҷтимоии Facebook, YouTube, Twitter ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.